дуруд бинандаи арҷманд, абдулло ашуров ҳастам. дар хидмати шумо. Соат дар шаҳри Прага ва идораи марказии радиои озодӣ 10 ва дар шаҳри Душанбе 1 аст. то шурӯи барномаи ахбори радиои озодӣ камтар аз 3 соати дигар боқӣ мемонад. ҳоло инҷо мехоҳам фишурдаи муҳимтарин ахбори рӯзро ба саҳми шумо бирасонам. ба тафсилоти ин ва хабарҳои дигар шуморо дар нашри муфассали барномаи ахбори озодӣ ошно хоҳем кард. умедворам шумо моро инҷо ва ҳам дар пахши зиндаи нашри муфассали барномаи ахбор ҳамроҳӣ мекунед. нахуст шурӯъ кунем аз пирӯзии дастаи мунтахаби футболи наврасони Тоҷикистон бар дастаи Кореяи Ҷанубӣ. дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар давраи ниманиҳоии мусобиқаи қаҳрамонии Осиё 2018 аз рӯи силсилаи пеналти бо ҳисоби 7-6 пирӯз шуда ба финал баромад. ҳисоби бозиро дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон Муҳриддин Ҳасанов ба нафъи Тоҷикистон баргардонд. ӯ тавонист зарбаи бозигари дастаи рақибро баргардонад ва пирӯзӣ насиби дастаи Тоҷикистон гашт. ба ин тартиб дар финал Тоҷикистон бо Ҷопон 7 октябр барои унвони қаҳрамони Осиё миёни наврасон рақобат хоҳад кард. Зайниддин Раҳимов, сармураббии мунтахаби футболи наврасони Тоҷикистон, пас аз анҷоми бозӣ гуфт, ки ин пирӯзиро ба зодрӯзи президент Эмомалӣ Раҳмон мебахшад. президент Эмомалӣ Раҳмон имрӯз 5 октябр зодрӯз дорад ва ба синни 66 солагӣ мерасад. дар ҷашни зодрӯз президент Эмомалӣ Раҳмон дар сафари корӣ дар Ҷопон қарор дорад. президент Эмомалӣ Раҳмон зодрӯзашро дар Ҷопон чӣ гуна сипарӣ мекунад? мунтазир бошед, дар нашри барномаи ахбори озодӣ ба шумо хоҳем гуфт. ва инҷо хабари дигаре дорем марбут ба нақлиёти муҳоҷирон. мо аз бинандагони саҳифаи озодӣ видео ва хонандагони вебсайти озодӣ даҳҳо шикоят дарёфт кардем, ки ширкатҳои мусофиркашонӣ ки тариқи автобусҳо муҳоҷиронро ба Русия мебаранд, шароити хубе надоранд. дар марзи ҳар кишвар автобусҳо иваз мешаванд ва бинобар кӯҳнаву фарсуда будан аксар автобусҳо дар роҳ ба Русия аксаран дар даштҳои паҳновари Қазоқистон вайрон шудаву соатҳо муҳоҷиронро сарсону саргардон мекунанд. ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе ба таҳқиқи ин мавзӯъ пардохтанд. ширкати мусофиркашонӣ Asian Express усули нави мусофирбариро ба Русия ба роҳ монданист ва гуфта мешавад, ки хеле осону роҳаттар хоҳад буд. ин чӣ навгонӣ аст? мунтазир бошед, дар барномаи ахбори озодӣ масъулони худи ин ширкат бароятон шарҳ хоҳанд дод. ва хабари дигаре дорем аз ноҳияи Фархор. ин ҳодисае ки сокинони ноҳияи Фархорро хеле дар ташвиш гузоштааст. ин ҳодиса ҳам бошад бо корд ҳамла кардани як марди ниқобпӯш дар ин ноҳия аст. мақомот ҳанӯз ҳуввияти шахси ниқобпӯшро мушаххас накарданд, ки ӯ бо зарби кордаш Зулфия Менгиёрова сокини ин ноҳияро захмӣ кардааст. ин ҳодиса кай, дар кадом деҳа ва чӣ гуна рух додааст? ба ҳама ин суолҳо дар барнома посух хоҳед гирифт. бинандаи арҷманд, барномаи ахбори озодиро мустақиман тамошо кунед то 3 соати баъдӣ. дар арафаи яке аз қувваозмоиҳои бозиҳои бидуни қоида Ҳабиб Нурмагомедов ва Конор Макгрегор, ки таваҷҷӯҳи ҳамаи расонаҳои ҷаҳонӣ ба онҳо ҷалб шудааст, як нишасти хабарӣ доир шуд. дар ин нишасти хабарӣ Ҳабиб Нурмагомедов, ки ба лаҳни тоҷикӣ шояд мешуд онро Нурмуҳаммадов гуфт, аммо чун насаби ин варзишгари номи Нурмагомедов аст, мо ҳам ҳаминтор истифода мебарем. Нурмагомедов дар нишасти хабарӣ дар назди хабарнигорон ҳозир шуд, ба чанд суоли онҳо посух гуфт, аммо дар давоми 15 дақиқаи баъдӣ рақиби ӯ Конор Макгрегор ҳозир нашуд ва Ҳабиб инро, наомадани Конорро як таҳқири худ талаққӣ кард, ҳисоб кард ва толорро тарк кард. пас аз тарки толор кардани Ҳабиб танҳо Конор ба толор расида омад баъди 25 дақиқа. аммо Конор ба навбаи худ менеҷери Ҳабибро ба робита доштан бо гурӯҳҳои террористӣ айбдор кард. вале бинандаи арҷманд, мо медонем, ки мухлисони ин нави варзиш бештар дар Тоҷикистон аз Ҳабиб Нурмагомедов ҳаводорӣ мекунанд. мо дар барномаи ахбори озодӣ як гузориши хеле зебое дорем аз зодгоҳи Нурмагомедов. мунтазир бошед, дар нашри муфассали барномаи ахбор ин гузоришро хоҳед дид.
و میبینیم که هموطنان حبیب نورمامگомедов درباره این محاربه او با رقیبش چی نظر دارند. بیننده ارجمند تا کمتر از 3 ساعت دیگر شما را در پخش مستقیم برنامه اخبار رادیو آزادی انتظاریم. بیان نظر و اندیشه های خود را هم در زیر مطلب های ما در شبکه‌های اجتماعی فراموش نکنید.